11 феврал дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии вилоят дар соли 2025 бо иштироки масъулин, роҳбарияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ташкилоту муассисаҳо нишасти матбуотӣ бо кормандони васоити ахбори omma баргузор гардид. Дар ибтидо раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид бо хабарнигорон барои ҳамкории самарабахш бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дастгирии сиёсати давлатӣ, тарғибу ташвиқи арзишҳои миллию давлатдорӣ ва муаррифии дастовардҳои иҷтимоиву иқтисодӣ дар соли 2025 сипосу миннатдорӣ баён намуд. Зикр гардид ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, фаъолон ва кулли аҳли заҳмати вилоят дастуру супориш ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ки дар паёми солона ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ вобаста ба баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум, рушди иқтисоди миллӣ, вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ ва истифодаи самараноки захираҳои зеҳнӣ ироа намудан ҳамчун роҳнамои асосии фаъолияти худ қарор доданд. Бо талошу заҳматҳои шабунарӯзӣ, сиёсати хиратмандона ва таваҷҷӯҳи рӯзафзони пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар рушди минтақаҳо дар вилояти Хатлон марҳилаи нави ободкориву созандагӣ оғоз гардида, сифат ва самаранокии фаъолияти масъулини мақомоти маҳаллӣ ва аҳолӣ ба таври назаррас баланд бардошта шуд. Бояд гуфт ки давоми соли 2025 сарвари давлат 6 маротиба ба вилояти Хатлон сафари корӣ анҷом дода 215 бинои иншоот дар соҳаҳои мухталифи иқтисодиву иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда беш аз 2200 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфтаанд. Гуфта шуд ки дар доираи омодагӣ ба таҷлили ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ дар вилоят пеш аз муҳлат ва бо нишондиҳандаҳои 106% иҷро гардида, ба ҷои 6260 адад иншооти пешбинишуда 6640 иншоот сохта мавриди истифода қарор гирифтанд ки нисбат ба нақша 380 иншоот зиёд мебошад. Танҳо дар соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 2572 иншооти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода шуд ки нисбат ба нақшаи солона 2.3 баробар зиёд мебошад. Илова бар ин дар назар аст ки соли 2026 дар идомаи ҳамин иқдомҳои созанда зиёда аз 1500 иншооти нав аз ҷумла муассисаҳои соҳаи маориф, амсоли муассисаҳои мактабӣ ва томактабӣ, тандурустӣ ва беш аз 80 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ аз ҷумла бо саҳми соҳибкорон сохта мавриди истифода қарор дода шавад. Зикр шуд ки соли сипаришуда 146 муассисаи соҳаи маориф аз ҷумла 110 муассисаи таълимӣ, 1242 синфхона барои 31050 ҷойи нишаст дар як баст, 62100 ҷойи нишаст дар ду баст сохта мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамзамон дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 32 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 20 боғча барои 4074 ҷой мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд ки ин теъдод фарогирии кӯдакони синни томактабиро аз 24.7% соли 2024 ба 33.2% дар соли 2025 баробар намуд. аз ҳисоби соҳибкорон ва сокинони саховатпеша 61 муассисаи таълимӣ барои 18900 ҷойи нишаст дар ду баст бо маблағи зиёда аз 115 миллион сомонӣ ва 13 муассисаи томактабӣ барои 2440 ҷой ба маблағи зиёда аз 33 миллион сомонӣ бунёд гардиданд. ҳамчунин давоми соли сипаришуда 41 муассиса барои соҳаи тандурустӣ ба маблағи 105 миллион сомонӣ ва 61 иншооти соҳаи варзиш ба хотири солимгардонии аҳолӣ ба маблағи 131 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. тибқи маълумоти оморӣ дар миқёси шаҳру ноҳияҳои вилоят соли 2025 636 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш ва 108 адад пул бо дарозии 3419 метр таъмиру азнавсозӣ гардиданд. аз ин ҳисоб 628 километр роҳҳо мунфарш ва 55 адад пул бо дарозии 892 метр маҳз бо саҳми соҳибкорону аҳолӣ ба анҷом расонида шудааст. дар идомаи нишасти матбуотӣ раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид изҳор доштанд ки нақшаи қисми даромади буҷет бо дар назардошти андозаи иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 103% таъмин гардида ба буҷет 3.3 миллиард сомонӣ ворид шудааст ки нисбат ба нақша 103 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ба ташкилоту муассисаҳои буҷетии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он 4.8 миллиард сомонӣ ҷудо гардида, аз он 4.4 миллиард сомонӣ ё 91.7% ба соҳаҳои иҷтимоӣ равона карда шудааст. гуфта шуд ки дар вилоят 45 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ дар соҳаҳои гуногун амалӣ шуда, аз оғози татбиқ маблағи аз худ шуда дар доираи лоиҳаҳои мазкур 1.1 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад.
маврид ба таъкид аст ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 2025 ба 45.2 миллиард сомонӣ расонида шуд ки афзоиши он нисбат ба соли 2024 109.7% таъмин гардид. ҳиссаи вилоят дар истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурӣ 53.4%-ро ташкил медиҳад. дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидории вилоят дар масоҳати 417.3 ҳазор гектар кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ ва дар 127.8 ҳазор гектар кишти такрорӣ гузаронида шудааст. инчунин дар соли сипаришуда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилояти Хатлон 1.1 миллион тонна ғалатдонагиҳо, 2.1 миллион тонна сабзавот, 1.5 миллион тонна пулезӣ, 232.6 ҳазор тонна картошка, 450.2 ҳазор тонна меваҷот, 158.6 ҳазор тонна ангур, 273.1 ҳазор тонна гӯшт, 609.5 ҳазор литр шир, 182.1 миллион дона тухм, 1200 тонна асал ва 3600 тонна моҳӣ истеҳсол карда шуда, суръати рушди истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз 118 то 157.5% таъмин гардид. изҳор гардид ки 260 ҳазор тонна пахта ба корхонаҳои калони коркарди ашёи хом супорида шудааст ки нисбат ба соли 2024 95 ҳазор тонна ё 157.5% зиёд мебошад. дар натиҷа аз ҳаҷми умумии пахтаи ба корхонаҳо супорида шуда 91.1 ҳазор тонна нахи пахта истеҳсол гардидааст. ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ соли 2025 дар майдони 2495.7 гектар гармхонаҳои доимӣ ва мавсимии кишти зироатҳо гузаронида шуда, аз ин ҳисоб 75.2 ҳазор тонна сабзавот, аз ҷумла 24.5 ҳазор тонна помидор, 21 ҳазор тонна бодиринг ва 29.5 ҳазор тонна дигар сабзавотҳо истеҳсол карда шудааст. зикр гардид ки соли 2025 дар масоҳати 54.1 гектар боғу тогзорҳои нав бунёд ва 138 гектар боғу тогзорҳо барқарор гардид. дар нишасти матбуотӣ бо рӯзноманигорон роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ изҳор доштанд ки соли 2025 дар вилоят ба маблағи 13.9 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол шуд ки нисбат ба соли 2024 1.9 миллиард сомонӣ зиёд буда, суръати рушди он 111.1%-ро ташкил дод. рушди соҳаи саноат аз ҳисоби 108% афзоиш ёфтани истеҳсол ва тақсимоти нерӯи барқ, 109.1% саноати коркард, 114.6% саноати истихроҷ ва 111.4% аз ҳисоби дигар соҳаҳо таъмин гардидааст. дар ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ҳиссаи саноати истихроҷ 6.1%, саноати коркард 55.3% ва соҳаи таъминоти нерӯи барқ 38%-ро ташкил медиҳад ки хусусияти хоси сохтори саноатии вилоятро инъикос менамояд. дар соли 2025 аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ ба соҳаи сохтмон дар ҳаҷми 4 миллиард сомонӣ маблағҳо равона карда шудааст ки афзоиши он нисбат ба соли 2024 112.1%-ро ташкил медиҳад. дар ин давра корҳои сохтмону васулкунӣ ба маблағи 3.4 миллиард сомонӣ иҷро гардида, ба маблағи 2.5 миллиард сомонӣ фондҳои асосӣ ба истифода дода шудааст. гуфта шуд ки довталабони вилоят дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст нисбат ба соли 2024 зиёд гардида, соҳиби 2 шоҳҷоиза, 3 ҷойи якум, 6 ҷойи дуюм ва 17 ҷойи сеюм гардиданд. довталабони вилоят дар соли 2025 аз даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат соҳиби 20 ҷой, аз ҷумла 3 ҷойи якум, 6 ҷойи дуюм ва 11 ҷойи сеюм гардиданд. ҳамзамон нишондиҳандаҳои иштирокчиёни даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман миёни наврасону ҷавонони боистеъдоду лайуқадманд ба 18 ҷойҳои ифтихорӣ, 1 ҷойи якум, 5 ҷойи дуюм ва 12 ҷойи сеюм баробар гардид. вобаста ба дастгирии ташаббуси баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ, ғолибони даври вилоятии озмунҳо бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ба маблағи 1 миллион 572.8 ҳазор сомонӣ ҳавасманд гардонида шуданд. ҳамзамон варзишгарони вилояти Хатлон дар 127 мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ширкат варзида сазовори 3706 медал, аз ҷумла 1264 медали тилло, 1115 медали нуқра, 1327 медали бринҷӣ гардиданд ки нисбати ҳамин давраи соли 2024 41 медал зиёд мебошад.
дар идомаи нишасти матбуотӣ рӯзноманигорон оид бар раванди корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, бунёди мактабу синфхонаҳои нави иловагӣ, ҷалби сармояи мустақим, дастгирии соҳибкорони ватанӣ ҷиҳати бунёди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ, таъмини оби тозаи ошомиданӣ барои сокинон, фуруравии заминҳо ва пешгирии он ва дигар мавзӯъҳои рӯзмарра саволҳо пешниҳод намуда ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар охир раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид изҳори итминон кард ки фаъолони вилоят барои боз ҳам ободу пешрафта гардидани кишвари маҳбубамон Тоҷикистони азиз, таъмини амнияти озуқавории мамлакат, татбиқи ҳадафи чороми миллӣ, саноаткунонии босуръати кишвар аз тамоми захираву имкониятҳои мавҷуда истифода намуда дар ҳамкорӣ бо намояндагони воситаҳои ахбори омад дар оянда низ ба дастовардҳои баланди меҳнатӣ ноил хоҳанд гардид. Худойдоди Раҷаб, Далери Шариф, Назруллои Олим, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор.